бозиҳои олимпии тобистона ба анҷом расиданд. Париж боз маҷрои зиндагии ҳаррӯзаи худро пеша мекунад. руди сена ҳам аз нав мавҷи пурталотуни худро аз ҳаракати киштиҳои хурду бузург ба вуҷуд меорад ва лаб мезанад. садо баланд мекунад ки дар таърихи башарият аввалин дарёест ки расми ифтитоҳи бозиҳои тобистонии олимпиро ба оғӯш гирифтааст. хатқади кӯчаҳо гоҳе бо метрову гаҳе пиёда ба ҷустуҷӯи варзишгоҳи парк де пренс ё парк дес принсес баромаданд. маъноян онро ба тоҷикӣ боғи шоҳон ё маликаҳо ном бурда мумкин аст. дар ҳудуди ноҳияи 16 Париж варзишгоҳ макон дорад. ба варзишгоҳ тавассути метро то истгоҳи порт де Сан-Клуд ва бо автобуси хатсайри 22, 62 ва 72 дар ҳамон истгоҳ расидан имкон дорад. агар бо хатсайри 32 ва 52 савор мешавед, дар истгоҳи порт дотае фароед ва деворҳои баланди ин биноро зуд хоҳед дид. дӯстони гиромӣ, гузори мо дар варзишгоҳҳои аврупо идома дорад ва имрӯз мо ба Париж омадем, ки дар ин ҷо бо варзишгоҳи ПСЖ, ки дар ҳамин майдоне ки ҳоло мо ин ҷо ҳузур дорем бозӣ мекунад, шинос шавем. албатта барои ба ин ҷо ворид шудан бисёр душвориҳо ҳам буданд, чунки маблағҳои калон аз 25 то 50 евро барои даромада дидани ҳамин варзишгоҳ ҳаст. ва баъдан гуфтанд, ки шояд моро барои он ҷое мебаранд, ки футболбозон ҳам онҷо либосҳои худро мекашанд. вале мо ба ин қаноат кардем ва бо супордани 25 евро вориди ин варзишгоҳ шудем, ки ҳоло шумо мебинед. парк де пренс аз зумраи варзишгоҳҳои кӯҳансоли сайёра аст. ҳанӯз соли 1897 он давоми 5 сол сохта шудааст. аслан барои истифодаи мусобиқоти дучархаронӣ велодром онро бино карда буданд, то рақобатҳои велосипедронии Тур де Франсро ба оғӯш гирад. то соли 1967 ин рисолати худро Парк де Пренс иҷро кард. соли 1972 варзишгоҳро аз нав барои гузарондани бозиҳои регби ва футбол муҷаҳҳаз карданд. то соли 1998 ин варзишгоҳ ба ҳайси майдони хонагии дастаи мунтахаби Фаронса ба ҳисоб меравад. то он замоне ки дар ин кишвар боз як варзишгоҳ бо номи Стад де Франс пайдо шуд ва ин вазифаро ҳоло ба уҳда дорад. дар майдони Парк де Пренс бозиҳои ниҳоии чемпионати Аврупо дар солҳои 1960 ва 1984 гузаронида шуданд. бозиҳои чемпионати Аврупои соли 2016-ро низ ин варзишгоҳ фарогир шуд. дар сатҳи клубҳо бозиҳои ниҳоии лиги чемпионҳои Аврупо дар солҳои 1956, 75 ва 1981, ҷоми ҷомдорони Аврупо дар солҳои 1978 ва 1995ро мухлисон дар ин варзишгоҳ тамошо карданд. дӯстони гиромӣ, дар ҳар як бозӣ футболбозон аз ҳамин дарвоза ба берун меоянд. мисли он ки ман ҳоло аз ин ҷо ба берун омадам ва ба майдон ворид мешавам. ин майдоне ҳаст, ки бисёр ҳам зебо ҳаст ва яке аз варзишгоҳҳои беҳтарин дар ҷаҳон гӯем хато нахоҳем кард. ҳанӯз соли 1998 дар ин ҷо чемпионати ҷаҳон баргузор шуда буд ва дастаҳои мунтахаб дар финал дар ҳамин варзишгоҳ бозӣ карда будам. хуб, дар ин бора ҳам каме баъдтар ба шумо хоҳем гуфт. аммо ин майдоне ки ҳоло мо шумо мебинем, доманаҳояш, марзҳояш сунъӣ ҳастанд, аммо худи варзишгоҳ чӣ хеле ки мебинед алафи табиӣ аст. бисёр ҳам хуб, бисёр ҳам
зебо ҳамвор барои бозӣ мувофиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ аст. хуб мисли ман тавре ки мебинед инҷо ҳастанд тамошобинон, ҷавонон, инчунин дигар нафароне ки инҷо барои дидани ҳамин лаҳзаҳо омаданд. мо ҳам мехостем инҷо ҷавонони Пари Сен-Жермен ки инҷо машқ мекарданд бо онҳо ҳам як навори дошта бошем, аммо иҷозат ба мон нашуд ва ҳамин тавр мо ҳоло дар ҳамин ҳолат ҷойгир шудаем. ба ғайр аз ин бозиҳои ҷоми ҷаҳон дар соли 1938 ва соли 1998 дар он гузаронида шуд. варзишгоҳ 48229 ҷои нишаст дорад. андозаи майдони бозӣ 105 ба 68 метрро дар бар мегирад. меъморонаш Роже Таибер ва Сиёвуш Темурӣ ҳастанд. тавре гуфтем ҳоло дар ин варзишгоҳ клуби футболи Пари Сен-Жермен бозиҳои худро мегузаронад ва он моликияти шӯрои Париж аст. аз ин нуқта дидани ҳамин бозӣ бисёр душвор аст, хеле паст аст ва аз ин ҷо вақте ки мо мебинем танҳо тӯбро дидан мумкин аст ва аз рӯи он тӯбе ки мо мебинем пас гуфта мумкин аст ки бозӣ чӣ гуна меравад. бо тамоми эҳсосот мураббӣ ин ҷо менишинад, вале боз бармехезад ва ба бозӣ меравад. барои чӣ? барои он ки аз боло беҳтар бинад. бале, барои мураббиён аз замин истода бозиро тамошо кардан ва аз рафти тамомияти бозӣ огоҳ шудан шояд душвор ҳам бошад. зеро замоне мураббии маъруфи Иттиҳоди Шӯравӣ Константин Бесков ҳамеша дар давраи мураббигиаш ба кадом дастае набошад дар баландӣ менишаст ва рафти бозиро мушоҳида мекард. дар варзишгоҳ курсиҳои ҳозиразамон ки сифаташон хеле баланд аст часпонида шуданд. барои шӯроиҳон ҳам ҷои аз ҳама баланд дар зери боми варзишгоҳ ҷудо карда шудааст. меҳмони баландпоя дар нишастгоҳҳои махсус менишинанд ва барояшон ҷои хосе пешбинӣ шудааст. саҳни дохили варзишгоҳ бисёр кушод аст. даҳлезу коридорҳояш ба маънои дигар барҳаво ҳастанд. ҷому нишонҳои ба дастовардаи клуби футболи Пари Сен-Жермен онро муҷалло мегардонад. Пари Сен-Жермен чемпиони 12-картаи Фаронса аст. соҳиби ҷом ҳам ҳаст, аммо дар Лиги Чемпионҳои Аврупо танҳо як маротиба соли 2020 то ба бозии ниҳоӣ баромадааст. аз Бавария бо натиҷаи 1-0 дар финал мағлуб шуд. соли 1996 соҳиби ҷоми ҷомдорони Аврупо ва соли 2001 ҷоми Интертоторо ба даст овардааст. раҳбара пироҳанҳои даста бо сарпарастону футболбозони гузаштааш девори роҳравро ором медиҳанд.
футболбозон ана аз ҳамин роҳ мегузаранд ва рӯзноманигорон онро дар ҳамин ҷо истиқбол карда мусоҳиба меовоянд. толори ниҳоят бузург барои гузаронидани нишастҳои матбуотӣ омода шуданд. даста пеш аз ҳама барои ба рахткан даромадан масҳ мегирад, ки ин ҷо маълум аст. ҳанӯз дар рахткани дастаи Пари Сен-Жермен барои ёде аз футболбозони шӯҳратёраш пироҳанҳо гузошта шуданд ва таърихи ин дастаро бо Мессиву, Неймару, Мбаппеву дигарон рӯшан мекунанд. дар ҳақиқати дастаи Пари Сен-Жермен мисол дигаргуниҳо зиёданд ва баробари шурӯи мавсими нав аз он баҳравар хоҳед шуд. ин ҷо бошад ҷои машқҳои ҷисмонӣ аст. дар ин толор футболбозон худро барои ба бозӣ даромадан омода месозанд. ба ҳамин тартиб дӯстони гиромӣ, дар ин рӯзе ки ман дар ин ҷо будам, футболбозони дастаи Пари Сен-Жермен тамрин надоштанд. ба ҳар навъ тавонистам ҳарчи набошад аз ин ҷо як наворҳое ба шумо пешниҳод кунам, ки хуб шояд надида бошед, чунки мо бори аввал ба ин ҷо меоем ва ин ҳам дастовард аст. бо як умед, ки Пари Сен-Жермен боз мавқеияти худро дар лиги чемпионҳои Аврупо боло мебардорад, ин ҷо наворҳои худро ба поён мерасонем. воқеи сиҳатманду пирӯз бошед. хайр.